салом хонандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо масоҳати трапеtsiyaи качхатта ва интеграл мебошад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки қаламу дафтар гирифта дарси моро бо диққат тамошо кунед ва ҷойҳои муҳими онро барои худ қайд карда гиред. мақсадҳои дарс: масоҳати фигураҳои ҳамворро бо ёрии интеграли муайян ҳисоб мекунем. мафҳуми трапеtsiyaи качхаттаро ворид месозем. трапеtsiyaи качхатта гуфта чиро мефаҳмем? дар расм масоҳати трапеtsiyaи качхаттаи асосаш фосилаи AX-ро бо SX ишора мекунем. ин трапеtsiyaи качхатта дар расми ду тасвир шудааст. дар он X нуқтаи ихтиёрии порчаи AB-ро ифода мекунад. ҳангоми X баробари A будан порчаи AX ба нуқта мубаддал мегардад. аз ин рӯ S аз A баробар аст 0. ҳангоми X баробари B будан S аз B баробар аст ба S. нишон медиҳем ки S калон аз X барои функсияи додашудаи f хурд аз X функсияи ибтидоӣ мебошад, яъне дар фосилаи AB S штрих аз X баробар аст ба f хурд аз X. фарқи S дар қавс X ҷамъи H қавс пӯшида минуси S аз X ро ки дар ин ҷо H калони 0 аст меомӯзем. ҳолати H хурд аз 0 будан айнан ҳамин тавр омӯхта мешавад. ин фарқ ба масоҳати трапеtsiyaи качхаттаи асосаш фосилаи X плюс H баробар мебошад. мо тасдиқ менамоем чунин нуқтаи S аз фосилаи X плюси H мавҷуд аст ки масоҳати ин трапеtsiya ба масоҳати росткунҷаи асосаш фосилаи X плюс H ва баландиаш f хурд аз S баробар мебошад. бо ибораи дигар S дар қавс X плюс H қавс пӯшида минус S дар қавс X баробар мешавад ба f хурд аз S зарби H. яъне дар фосилаи нисбатан хурдтари порчаи AB трапеtsiyaи качхаттаро бо росткунҷа иваз мекунем. барои функсияи бефосила ин амал имконпазир аст. бигзор H ба 0 майл мекунад. он гоҳ ҳангоми X майл кардан ба S f аз S майл мекунад ба f хурд аз X, чунки функсияи f хурд аз X бефосила аст. аз ин ҷо ба хулоса меоем ки ҳангоми H ба 0 майл кардан нисбати дар сурат S дар қавс X плюс H қавс пӯшида минуси S дар қавс аз X тақсими H баробар мешавад ба f хурд аз S дар қавс минуси f хурд аз X дар қавс. аз хосияти функсияи ибтидоӣ медонем ки функсияи дигари ибтидоии f калон аз X ин функсия f хурд аз X аз S калон аз X бо доимии S фарқ мекунад. яъне f калон аз X баробар аст ба S калон аз X ҷамъи S. аз ин баробарӣ ҳангоми X баробари A будан ҳосил мекунем ки f калон аз A баробар аст ба S калон аз A ҷамъи S. азбаски S калон аз A баробари 0 аст ҳосил мекунем S баробар мешавад ба f калон аз A. он гоҳ баробарии f калон аз X баробари S калон аз X ҷамъи S-ро ин тавр навиштан мумкин. S калон аз X баробар аст ба f калон аз X минуси f калон аз A. аз ин баробарӣ ҳангоми X баробари B будан ҳосил мекунем S калон аз B қавс пӯшида баробар аст f калон аз B қавс пӯшида минуси f калон аз A қавс пӯшида. пас масоҳати трапеtsiyaи качхаттаи дар расми ду тасвирёфтаро аз рӯи формулаи зерин ёфтан мумкин аст. S баробар аст f калон аз B минуси f калон аз A. дар ин формула
f калон аз x функсияи дилхоҳи ибтидоии f хурд аз x мебошад. ҳамин тавр ҳисоб кардани масоҳати трапетсияи кашхата ба ёфтани функсияи ибтидоии f калон аз x аз функсияи додашудаи f хурд аз x яъне ба интегронидани функсияи f хурд аз x оварда мешавад. фарқи f калон аз b минуси f калон аз a интеграл аз функсияи f хурд аз x дар порчаи ab номида мешавад ва бо интеграл аз a то b f аз x dx ишора карда мешавад. онро чунин мехонанд: интеграл аз a то b f аз x dx. ҳамин тавр интеграл аз a то b f аз x dx баробар аст ба f калон аз b минуси f калон аз a. формулаи охирин формулаи ньютон лейбниц ном дорад. аз формулаҳои s баробари f калон аз b минуси f калон аз a ва интеграл аз a то b f хурд аз x dx баробари f калон аз b минуси f калон аз a меёбем. s баробар аст ба интеграл аз a то b f хурд аз x dx. масъалаи 1 масоҳати трапетсияи качхатаи дар расми 3 тасвирёфтаро меёбем. ҳал: дар асоси формулаи s баробари интеграл аз a то b f хурд аз x dx дарси гузашта менависем. интеграл аз a то b f аз x dx баробар аст f калон аз b минуси f калон аз a. ин интегралро аз рӯи формулаи ньютон лейбниц s баробари интеграл аз a то b f хурд аз x dx баробар интеграл аз 1 то 3 x квадрат dx ҳисоб мекунем. яке аз функсияҳои ибтидоӣ барои функсияи y баробари x квадрат функсияи f калон аз x баробари x куб тақсими 3 мебошад. бинобар ин s баробар аст ба интеграл аз 1 то 3 x квадрат dx баробар аст ба f калон аз 3 минуси f калон аз 1. ин баробар аст ба 3 дар куб тақсими 3 минуси 1 дар куб тақсими 3. ин баробар аст ба 27 тақсими 3 тарҳи 1 тақсими 3 баробар аст ба 26 тақсими 3 ё ки ба 8 бутуну 2 тақсими 3 воҳиди квадратӣ. масъалаи 2 масоҳати трапетсияи качхатаи дар расми 4 тасвирёфтаро меёбем. функсияи f калон аз x баробари минуси косинуси x барои функсияи f хурд аз x баробари синуси x функсияи ибтидоӣ мебошад. дар асоси формулаҳои ситора ва ду ситора ҳосил мекунем. s баробар аст ба интеграл аз 0 то p синуси x dx баробар аст ба f калон аз p минуси f калон аз 0. ин баробар аст дар қавс минуси косинуси x минус дар қавс минуси косинуси 0. ин баробар аст ба 1 ҷамъи 1 баробари 2 воҳиди квадратӣ. агар трапесияи кашхата аз боло бо графики функсияи y1 баробари f1 аз x аз поён бо графики функсияи y2 баробари f2 аз x инчунин аз чап бо хати рости x баробари a аз рост бо хати рости x баробари b маҳдуд бошад, масоҳати он аз рӯи формулаи зерин ёфта мешавад. s баробар аст ба интеграл аз a то b дар қавс f1 аз x минуси f2 аз x қавс пӯшида dx. масъалаи 3 масоҳати фигураи бо графикҳои функсияҳои y баробари минус x квадрат ҷамъи 4 ва y баробари x2 маҳдудшударо меёбем. ҳал: тарафҳои рости ин формулаҳоро баробар карда нуқтаи буриши графикҳои ин функсияҳоро меёбем. абсисаҳои ин нуқтаҳо минуси 2 ва 1 мебошанд. дар асоси формулаи овардаамон менависем. s баробар аст ба интеграл аз a то b дар қавс f2 аз x тарҳи f1 аз x қавс пӯшида dx ин баробар аст ба интеграл аз минуси 2 то 1
дар қавс 4 минус х квадрат минус х минус 3 қавс пӯшида dx ин баробар аст ба интеграл аз минуси 2 то 1 дар қавс 1 минус х квадрат минус х қавс пӯшида dx баробар аст ба қавс х минус х куб тақсими 3 минус х квадрат тақсими 2 қавс пӯшида ҳудудҳои интегронӣ минуси 2 1 ин баробар аст ба фарқи ду қавс дар қавси якум 1 минуси 1 тақсими 3 минуси 1 тақсими 2 қавс пӯшида минус дар қавси дуюм минуси 2 ҷамъи 8 тақсими 3 ҷамъи 4 қавс пӯшида ин баробар мешавад ба 9 бутуну 5 тақсими 6 воҳиди квадратӣ. саволҳо барои санҷиш. якум чаро фигураи дар расми як тасвирёфтаро мо трапетсияи качхата меномидем. дуюм дар байни масоҳати s аз x трапетсияи качхата ки аз боло бо графики функсияи y баробари f аз x маҳдуд аст ва функсияи ибтидоӣ барои функсияи f хурд аз x чӣ гуна муносибат ё вобастагӣ вуҷуд дорад. сеюм масоҳати трапетсияи качхата бо кадом воҳидҳо ифода карда мешавад. чорум формулаи ньютон лейбнисро нависед ва ҳарфҳои онро маъни дод кунед. барои кори мустақилона масофати фигураи бо хатҳои зерин маҳдудшударо ёбед. а y баробари минуси x дар дараҷаи 4 минуси 4x ҷамъи 5 ва y баробари 5. б y баробари 4 минус x квадрат ва y баробари x ҷамъи 2. в y баробари x квадрат тарҳи 2x ҷамъи 6 ва y баробари 2x ҷамъи 6. г y баробари косинуси x x баробари 0 x баробари 2π y баробари 0. хонандагони азиз, умедворем ки дарси мо бароятон писанд омад. агар аз тамошои он баҳра гирифтед, мо худро қаноатманд меҳисобем. агар дар рафи тамошои он шумо ба мушкилӣ дучор оед, метавонед ба дигар сарчашмаҳои иттилоотӣ аз ҷумла ба китобҳои дарсӣ муроҷиат намоед. хайр, то дарсҳои минбаъда.